Ина бардор, Opel Astra F дар кузови хэтчбек, 97 сола. Чордаҳ простой буда. Пробег 246 ҳазор, коробка передачаш механика, кондиционер надорад. Газам заге, ака? Газам дорам? Газ, бензин. Газ, бензин. Як сола ҳуҷҷат дорад, 10 моҳ тонировка. Мотораш 1,6. Мебарам. Мошинча молодежный кага. Чандаш гуфтеса, ака? 37 ҳазор сомонаш гуфтеса, бо савдо мешавад. Я номер телефоном те, ака? 918 61 61 89. Ина марҳамат, занг бизанед, каки бо савдо кунем. Бо савдо карда мешавад. Ина бардор, Opel Astra F дар кузови универсал караван, 97 сола, цвет бридж шампан, дута электропакет, дута простой. Пробег 209 ҳазор ай, коробка передачаш механикай, кондиционер дора, монитор, задний камера, ҳамаш 100% қоидави кор мекунад. Газ, бензина, гази яъне экотеко заган. Моторш 1,6. Шуш. Махамш. Чандаш гуфтеса ира? 36 ҳазор сомонаш мега, бо камтар савдо карда мешавад. Як сола ҳуҷҷат дора? Ҳуҷҷатош қоидави карги будаем. Ина боло. Хеле қадар свежий мошин. Бисёри ай пеш меои, хеле худтон вибратсия мекунӣ. Мошин ҳам қадар свежий мешавад. Номерои телефонаш чанд буд? Номеро барои маълумоти бештар яъне 88 01 01 25. Ина марҳамат, занг бизанед, қатиятка бо савдо кунем. Номерои чанд дорӣ? Чанд метр? Номер ҳамин номеро хатия? Ин номерош 900 чанд буд? 987 91 33 01 ҳам дорад. Метавонед занг бизанед, қатиятка бо савдо кунем. Opel Astra G баро дар кузови хэтчбек, 99 сол, 98, 99 ҳуҷҷатошо, чордар электропакет буда. Мгм. Ина баро. Пробегиш 838 ҳазор, коробка передачаш механика, кондиционер, автопилоташ кор мекарда. Кондиционер, DVD, CD ҳамаш. Тоқа бензин ё газам дорад? Газ, бензин дорад. Ҳуҷҷатҳош чанд қайд дигар мондаги, ака? 10 моҳ ҳуҷҷат доштем. Не моторш. 1,6 16. 38 ҳазор сомонаш мега, боз савдо карда мешавад. Номери телефонатон абгу, ака? 987 10 06 80. Ина марҳамат, занг бизанед, хатяка бо савдо кунед. Бо савдо мешавад. Мошина чот бировардагӣ дар воздуха. Ина бародаро, Toyota Carina. 98 гуфти ака? Не, солша мегум, чанд гуфти ака? Солша, солш. 98 сол. Чор электропакете. Пробег хайшон надост. Коробка передачаш автоматикай. Магнитофонаш DVD, кондиционер надорад. Газ, бензинай. Мотораш 1.8 16 буда. 15 000 сомонаш мега, боз савдо мешиде. На номеро барои маълумоти бештар: 987 78 79 17. Метавонед занг бизанед, хатияка боз савдо кунед. Боз савдо карда мешавад. Не, бародар, марҳамат, занг бизанед, хатияка боз савдо кунед. Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Ҳамуска пас карда, пас, пас. 97 сола. Дута электропакета, дута простой. Astra F корень. Пробег 650 000. Коробка передачаш механика, кондиционер, монитор. Газ, бензин буда. Газ чанд кор мекунад, бензин чанд? Кондиционерам 100%. Ҳуҷҷатош бучидаги. Моторш 1.6. Моторшам тозаки шуд. 30 000 сомон мера, бо савдо мешавад. Номерои телефон табте? Номер 985 985 73 73 98 98 93. 93. Ина марҳамат, занг бизанед, хатияка бо савдо кунед, бо савдо мешавад. Ина бардор, Некси даю 94 сол дай. Чордара электропакетай, салон пургуза чутка кагай. 370 000 пробег дора, коробка передачаш механика, кондиционер доран ёбо. Як сола ҳуҷҷат, газ, бензин. Мошинчак берунаш чётко каги. Чандаш мегӯ ака? این کدوم سالش؟ 18 000 сомонаш мегӯ. Боз савдо мешида ина. Я номер телефоном те ака? 900 77 88 83. Ина марҳамат, занг бизанед, ака, боз савдо кунед. Боз савдо карда мешавад. Ина бародар, Opel Astra, Astra G седан. 99 сол буда. 2001 задагӣ. Чора электропакета, обшивкора пок зада, 2001 задагия. Ин салонаш, бародаро. Ҳуҷҷат дорам ака? 10 моҳ ҳуҷҷат. 10 моҳ дига ҳуҷҷат дорем. Чордор электропакет. Пробег 306 000, коробка передачаш механика, кондиционер дорад, DVD, CD, газ, бензин ҳамаш қоидави будаем. 16. Мотораш 1,6 16 буд. Чандаш гуфти, ака? Чил мегем, савдо. 40 000 сомонаш мега, боз савдо мешава ина. Номеро барои маълумоти бештар 918 92 93 63. Метавонед занг бизанед, қатъи ака боз савдо кунед, боз савдо мешавад. Ина, бародар, Опел Астра Аш 2010-м гуфтӣ ё ҳафтум? 2007-м сол буда ина. Ина салонаш, бародар, чиколет навза и. 1,6 16 буда мотораш. Коробка передачаш механика, кондиционер, 135 та гаштагия пробегаш. Кондиционер ҳамаш 100%. Тоқа бензин ака. Ҳуҷҷатош чанд қайдга, ака? Моторш 1,6 16. Кати. Ҳуҷҷатош то моҳи октябра ҳуҷҷат дошта. Тонировкаш ҳам хела. Чандаш мега, ака? 70 000 сомонаш мега, боз савдо мешава. Боз савдо мешава. Я номер телефоном ти, ака? 988 08 45 41. Ина, марҳамат, занг бизанед, қатъи ака боз савдо кунем. Боз савдо карда мешава, бо муомила мекунем, мега ака.